лаънат ба ҳамон рӯзе ки ман бо ту шинос шудам. ман гапамро гуфтам. тамом ва салом. гӯш кун, боқимондаи гапҳоро ман дар хона гап мезанам. мумкин чӣ шуд? омади субҳон? раис, ана ҳамаи супоришҳоро иҷро кардам. дар ҳамин ҷо ҳама ҳисоботи яксолаи мо. инашро кӣ пур кард? худам пур кардам. субҳон, инашро худат пур накардӣ? ман нафаҳмидам раис. ту худатро чӣ фикр мекунӣ? ҳар як коре ки ту мекунӣ, ман аз болои кори ту назорат мебарам. инро ту пур накардӣ. раис, тӯли 1 сол аст ки мо кор мекунем. хуб, ман дар муддати 1 сол умуман ба шумо дурӯғ ва фиреб накардам. ман гӯш кун, инашро ту пур накардӣ. ин одамро ба ман пайдо кун ва гирифта назди ман биёр. фаҳмо? рафта аз паси корат шав. иҷро мешавад.